дӯстони азизи ман, имрӯз ман барои шумо KFC-ро тайёр мекунам. Тарзи тайёркуниша барои шумо нишон медиҳам. Чӣ хел мирға ҳамин хел крилушкиёша KFC мекунанд дар ҳолати дар хона тайёр кардан. Беҳад осонай. Шумо метавонед ки наравен, худтон тайёр кунед, бо дили пур истеъмол кунед. Аввал мо сар мекунем аз ҳамин мирғо. Ҳамин крилушкаро аввал мешӯем, тоза мекунем. Яхош об мешава. Баъд анами хел мебирем. Поёноша бинен, аммо поёнтаракоша ман мебирам. Ҳамаша анами хел бирида мепартом. Иҷа бояд барои KFC аммо почакош набоша. Баъд приправа, намак, мурч, зира ва паприкаи сирх, мурчи сирх ки тез набоша. Агар ки мисол тез фуратон бо паприкаи остр мехарен. Ман паприкаи сладкӣ гирифтам. Баъд анам хел 2 қошиқ равған, намак, 3 намуд приправа ва об, 1 пиёла об. Ҳамин хел об кунен ки камтар то ҳамин мирғоро пӯшондана об дошта боша. Ҳамаша зимо мариноват мекунем, нишон медиҳем об барои чӣ дар корай. Ҳамин мирғо, ҳамин крилушко бояд дар даруни ҳамон оби мариновани иста. Баъд болоша ба пакет мепӯшонем, пишивои пакетай чӣ хеле ки шумо дошта бошед. Иҷода фаромӯш кардам, чеснокам дар корай дӯстони азиз. Ман 2 зубчик чеснока, анам хел 1 чеснока ба тёркаи майда гузарондам. Иҷода 2 қошиқ равғанам астай. Ҳамаи приправаро меандозам, обам ҳамроҳ мекунам. Камтар ба дастам аралашон мекунам ки хушрӯ ҳамаи ҷошта бишина. Баъд салафан қатӣ мепӯшонам ҳамин пишивои пакета. Меиста дар холодильник я 3-4 соат меиста мариноват мешава. Баъд мегирем, жарид мекунем. Иҷода равғанай обай инам хел якҷоя мекунам, мепӯшонам ҳозир. Баъд орда уҷа истодаги ҳозир орда бо тухм бо нишон медиҳам. Чико кардан дар корай. Холодильникда мемонем. Анам хел баъди 4 соат ма гирифтам аз холодильник. 1 дона тухм дар даруни анамо обе ки ман мариноват кардам, дар даруни ҳамо андохтам. Шумо метавонед ки дар даруни вай наандозем. Ман исроф нашава гуфтам, обе ки приправа дора, ҳамаи чӣ дора, оби ҳам мариноват кардаги монай. Бо ҳамо баъд инами хел соус тайёр мекунам. Дар соус тар карда дар орд бо тар мекунем, баъд жарид мекунам. Ба ҳамин тарз тайёр кунем, пушаймон намешавед. Умуман ба мисли KFC-ое ки мо мерем харидорӣ мекунем, ба мисли ҳамон мебиёяд. Бо ин хел бо баракат мешава ки худат тайёр мекунӣ, беҳад бисёр мешава. Вақте ки дар KFC ҳаста, инами крилушкиро бо 2 тақсим кардагиан ай мобайнаш. Баъд анами хел соусда тар карда, панировочный сухарик меган. Бисёр одам панировочный сухарик намекунад, бо орд амира жарид мекунад. Ами точно KFC мебиёяд, беҳад болаззат мешавад духтаро. Анам хел сер ордиш мекунем, руғана мондагием жарид мекунем. Шумо ҳам тайёр кунед. Иншоалло ки дар комментария ки навистен, саволотонда ҷавоб медиҳам. Картошкаша инами хел оддӣ картошка бирён мекунем. Инами хел бирён кардам ва мисли фри накардам. Инами хел обичный кардам. Хоҳед шумо фри бикунед. Кадоме ки чӣ хеле ки маъқулаш боша.
вақте картошкаро пуст карден, реза карден, як бор ба оби хунук бушӯен картошкаро ба жарид кунен. вақте крахмалаш мерава, картошка ҷудо ҷудо меисте, хеле намечаспа бо ҳамдигариш вақте жарида. Инам хеле беҳад болаззат шудагие. дӯстони азизи ман, имрӯз ман барои шумо причуда пирожниро боз тайёр мекунам. Беҳад болаззатай ва барои дастархони идонае ки иди қурбон да ман ваъда кардам ягон хел пирожнина боз тайёр кардам. Тамошо кунед то охири навора. Иҷода ба мо дар корай 500 грамм маргарин, 2 пачка маргарин 200 грамма, яктай дига нимаш. 500 грамм маргарин барое ки грамм кардан наметонанд, хеле мефаҳмонам содда кардан мефаҳманд. Баъд як пиёла шир фарқ надора, хунукай гармай фарқ надора. баъд як қошиқча разрихлитель ё содда як қошиқча камтар медозем ки запахаш бисёр наброяд, лекин мешава соддара. Разрихлитель боша як қошиқча пур андозен. ор 4 стакан дар корай. ҳозираш да 3 та меандозем. яктай дигаша баъд меандозем ки то сахтаки хушрӯ шуда най. хали санг бори сахт намешӯрем, ҳамин хамирмон худаш туғурӣ мешава, хали мягкӣ мешава. инам хеле дӯстони азиз, хамири песочнӣ мешава, беҳад хамириш болаззатай, шакар, тухм ҳичи надора. инам хеле хамирмон набинем мягкае. ба 5 қисм тақсимаш мекунам. листи ман листи дарозиш 33 сантиметр, бариш 30 сантиметр. шумо метавонед ки дар листи одилам бупазед. ин размердам туғри мебиёяд, ҳами зола чой гирифтагимон. духовкара ами градуси баланда монед, тез пухта мегиренша. мемонеша ҳозир камтар рӯ мегира. хоҳед дар холодильник 2 соат бимонед. ман мондам дар ҳами болои коврикда истодак, ним соат истодак, рӯ гирифт. ман то кремша тайёр кардам, ҳамаро ҷобаҷо кардам, худаш ним соат гузаштак. кремша тайёр кардам, мемонам ки вақте ки якта пухтам, сраза крем кардан мегирам. ҳам вақт намерава, ҳам тез пухта мегирем. хеле тунуки баъд шуд, баъд мешкана дӯстони азиз. барои ҳам хеле бализи як тоз ман нишон медиҳам, тунукиш чанқа боша, сраза крем мекунем, боло ба боло мемонем. эҳтиёт кунем ки нашканеша. хай шикастакам болои амо чиз да хушрӯ мемонем, крем мекунем, намефаҳману. ба ҳар ҳол тунуки баъд накунем ки шикастанаш и песочния ба хелеш майда мешава, хутон дақин мешава ҷамъгир карданаш. анами як ду намуд нишон метиҳам тарзи тунуккуниша. як намудча болои листа. болои листа бо ҳамроҳи анам хел чӯб анам хел тунукш мекунем. бинед. ана як намудча, дуюм намудча дар болои коврик нишон метиҳам. он намудаш осонтара, чем болои листа кардан. анам хел тунукш мекунем. хамирмон мягке, тезда медава. баъд ба вилка камта сурохш мекунем чанд ҷӯша, барое ки сурох кишида бо хеле дами безеб намекуна, ров намебиёяд. видеои ман агар маъқултон боша, духтаро лайка бимонен, меҳнатҳои моро қадр кунен. касе обуна шудагӣ нест, обуна шавен. иншоалло наворҳои нав, наворҳои беҳтарин барои шумо пешкаш мекунам. ва мо даводави рафтан дорем, тоҷикистон меравем дӯстони азиз. мумкин и охирон видеои ман боша аз Қазоқистон. иншоалло наворҳои нав бо дар Тоҷикистон мешава, интизор бошен. иншоалло ки соқ саломат мо расем. бо барои шумо ман навор мекунам, кӯшиш мекунам ки наворҳои ҷолиб кунам, барои шумо писанд биёяд. раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгиритон, барои тамошотон, барои комментария навистантон. беҳтарин комментариҳо навистен. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. беҳтарин подписчико дорам ки ҳамин комментариҳои шуморо мехонам. иншоалло бо ман мотиватсия мегирам. саломат бошен дӯстони азиз. анами хел ҳар як қабача сер крем мекунем, бологишена мондам. ҳами хел ҳар крем карда аиста дар духовка дилиста пухтистам. тунук мекунам, иша мегирам, бо иша мемонам, ҳам тез мепаза, ҳам крем карда мемонем. шумо беҳтар шаб тайёр кунен ё рӯз тайёр карден, то шаба меиста питатса мекуна. ман шаб тайёр мекунам бисёр вақтам хали чизоро, ба саҳар мебурам кӯдакода, беҳад мягкӣ мешава. ира ман
тайёр кардам. 2 соата моли питатсияи хушрӯ накарда буридам, барое ки кор доштам духтаро, барои ҳамун гуфтам бубарам сиёмка кунам, ки бо дига кором аксар кунам, бо фаромӯш мешудак. Баъд бриданш бо сиёмкада намеомад, барои ҳамун хостам ки барвақттар бубарам нишон тиёма, ай пай кором шавам. Моли питатсияи хушрӯ накарда ма брида будам. Инаи 4 қабатчай. 5 қабатш ина охирша пухта, ози мемонам тамом, болоша чормағз мекунем. Беҳад пирожнии причуда бо лаззатай резонакай дастархони ида монен, бе ҳамихел ягон маъракаво дин ражденияда мемонен, умуман қоқ намешава. Ҳами чанд рӯзи беста хе мягки резонак меиста. Писочни ҳамишда нағзай. بانگ سبانت یا مصطفی محمد جانم فدای نامت یا مصطفی محمد پیغمبر خدایی تفضیل انبیایی محبوب ربنایی یا مصطفی محمد پیغمبر خدایی تفضیل انبیایی محبوب ربنایی یا مصطفی محمد گرد من از جمالت از قامت نگالت گرد من از جمالت از قامت نگالت از فتح هلالت یا مصطفی محمد از فتح هلالت یا مصطفی محمد دل می رود بکوید قربان تاری موید دل می رود بکوید قربان تاری موید یک شب نمازی رویت یا مصطفی محمد بانگ سبانت یا مصطفی محمد جانم فدای نامت یا مصطفی محمد پیغمبر خدایی تفضیل انبیایی محبوب ربنایی یا مصطفی محمد پیغمبر خدایی تفضیل انبیایی محبوب ربنایی یا مصطفی محمد گرد من از جمالت از قامت نگالت گرد من از جمالت از قامت نگالت از فتح هلالت ма ба инами шакл буридам чоркунҷа. Бо каси да чӣ хеле маҳқулай мебринша секунҷашам аста да канали ма хеле ромбик бори буридагиам. Хай бо и таршам ки маҳқултон боша бубурен. Анам хелам хушрӯ. Ак мебиёд тарелкаода мегирен, чанд намуд пирожни асарти мекунен. Беҳад ороиши дастархонам хушрӯ мебиёям. Намха дӯстони азиз, бо беста агар 4-5 соат хушрӯ питатса куна, бо беҳад мулоимаки хушрӯ мешава. Кремшанам хел сер кремакай бини маълумай. Кремушда инами 2 варионка, як сугушони молоко, як рецептда хел хушрӯ мераса. Бо ма ами причуда да канал тайёр кардагиам қариб 2 сол пеш буд. Вайда кремушда камтар маргаринам ҳамроҳ кардагим ами шедрайлета. Шедрайлета ба мисли ами кремода маскара ролша бозӣ мекунам, мягке, маргарини беҳад ба маззаи мягке. Ҳайда дига шаҳрҳо, давлатҳо бошен, шумо метавонед ки дигар хел истифода. Духтарои намо чӣ омаде? Ханшатер кӯдакоқати иҷада я магазини детский мирай, детский чизо дора, барои кӯдако харид кунем. На пешай Тоҷикистон равияй, мо тайёрӣ ба Тоҷикистон дорем. Анами чанд қама видео накардам барои мо, барои рафтан. Мо ҳар рӯз дар мегаштанем, ҳар рӯз меравем. Вақт надорум ки ҳар рӯз видео кунам. Ҷой мешава ки хай успед намекунам. Да мошинем. Наҳоз иҷада кам дафр омадем. Усваю рафта қариб медорен, ама иҷада бо сиёмка каристам. Хай саросима бошам хемишда. Мо ватан меравем.
бо иншолло наворо аз ватан мешава, барои шумо ҳатман навор мекунам. ина боз мо дар марказиш, қариби марказа. Марказ камтар болотара у тарафае, хайҷишам ами ҷои чӣ меганаша, престижниша, ҷои знаменитиша ханшатер. Ё аз телефони пешина қатия дахтаро сёмка кардисам, телефони навқати накардисам, агар навқати кунам вообще бо зур сёмкаш зура. Ё телефони нава ма хонада мондагимай, сабабе ки ҳамаи чизи ма ҳолям дар телефони кӯҳнагимай, ай ҳамун сабаб ватсап чизое ки дар телефони кӯҳнае, барои ки номерои ма ба Тоҷикистонай, ма вастанавид кардан натонистам бирам хайт ватан бадано мегзаронам, барои ҳозир нашуд. Камтар ҳозир меларзада раҳ бигардам ба телефони кӯҳна. инам духтаро бо ягон чи шуд навигарӣ барои шумо навор мекунам то рафтан мона. саломат бошед ки вақти худтона дариқ надошта навори мара тамошо мекунед. мара жда доранд.